вақте ки падар ай модар ҷудо шуда, мо қати модар адели мондем. Баъд як квартира гирифтем. ҳамон вақте ки ман мебиромадам кор мекардам ба хонара нон мебурдам, ман синфи 5 будам ба фикрам. ҳамон вақт ман ҳис мекардам ки калон шудам. мега ки ҳама чиро ай ман бигирен, ман да басай мозгам. ай чизе ки ман бештар метарсам, ҳамаи шумо метарсем. ай даст додани наздикҳо. дуои модар. ҳар вақте ки ман хона мебирам, агар очам хирсанд барои кор бага, ман ҳис мекунам ки ҳамон рӯз кори ман дигар хел мешавад. барои ман сабаби муваффақиятам дуои очаме. зиндагӣ ба ман фақат дарси азоб кашида надод. не ки ман бача ҳеҷ вақт ноумед намекунам. аз сабабе ки ман бисёр вақт хафарам бишавам, гуноҳҳошона дарушон мегӯям. вақте нифрафе гуфтам мара дарк намекунад. вақт шуда ман рэп мехондам ва клип карда дар интернетҳо мепартофтам. ҳозир ҳамаи ҳамин чизҳоро наметавонам аз интернет удалед кунам. аз ҳамин чиз ман пушаймонам. дӯста шинохтан қиин дар. баъзеҳо мегӯянд ки дӯста дар рӯзҳои вазминид мебинӣ. лекин ман фикр мекунам вақте сумдор бошӣ, дар рӯзҳои вазминид ҳам дӯста мебинӣ, ҳам душмана. барои ҳамин дӯста шинохтан қиин дар. ҳар як коре мекунӣ 100 бор не 1000 бор фикр кун. барое ки ба гузашти вақт, баъде ки саволот битанай чӣ пушаймонӣ, баъд ҳама корое ки кардӣ нагӯй ки ман ин корам пушаймонам. вақте хона медроӣ, хонагиҳо хирсанд пешвозат мегиранд, ҳамин чиз оромат мекунад. баъд писаца кунем ва як монем, дастгирӣ кунем. бародара шутобе ки ҳамхели барномаҳош бисотарак шавад. ҳама ҳамин чизе ки мекунад барои шумо. бовар кунед ин ҳамин видеоро гирифта дар хонааш намемона, вақтҳои бекориш тамошо кунад. барои шумо мекунад ки мегӯянд адаб айки биомӯз, айб беадаб. як чизе ки мо кардем, мо пушаймон шудем, ана шумо ҳамин чизҳоро мо дида накунед. барои ҳамин подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. худо нигаҳбон.